Тоҷикистон мавзеи нодири ҷолиби таваҷҷӯҳ барои сайёҳони муосир ба шумор меравад, зеро дорои осори муҳташами маданӣ, таърихӣ, маданияти хоса, ҷойгиршавӣ, мусоиди ҷуғрофӣ, гуногунии манзараҳои табиӣ, маҳалҳои истироҳат, наботот ва ҳайвонот мебошад. Феълан Тоҷикистон бо доштани кӯҳҳои сарбаафлоку ҳайвоноти нодир, диққати бештари сайёҳон аз ҷумла ширкатҳои филмофариро, ки дар бораи ҳайвонот филм меофаранд, ба сӯи худ кашидааст. воқеан ҳам табиат ва ҳайвоноти нодири кишвари мо барои филмофарон мувофиқу муносиб мебошад. Бо мақсади наворбардорӣ ва омода намудани филми мустанад дар бораи ҳайвоноти нодири Тоҷикистон, ин навбат шабакаи Дики мири ҷумҳурии Қазоқистон ба Тоҷикистон ташриф оварданду ҳамроҳ бо Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва наворбардори телевизиони синамо ба вилоятҳои мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Хатлон сафар намуда наворбардорӣ намуданд. Максим Лимитин, наворбардор ва роҳбари ин гурӯҳ, 20 соли пеш ба Тоҷикистон ташриф оварда буд. Сафари навбатиаш аз он куллан тафовут дорад, зеро зебогии Тоҷикистон ва табиати мафтункораш ӯро дар ҳайрат гузоштааст. Я был в Душанбе лет 20 назад. За это время город изменился сказочно. За это время изменился не только город в лучшую сторону. За это время изменилось и отношение к охране природы. Мы проехали, сделали очень интересную экспедицию, побывали в Горно-Бадахшанской области среди снегов и в Гисарской долине, где все уже цветет и поют птицы. Впечатления о изменениях в Таджикистане были колоссальные. Мы видели огромные стада диких животных архаров, мы видели мархуров, которые 20 лет назад, их там единицы были, но благодаря стараниям людей сейчас их больше 3000, и это не может не радовать. ҷоизи зикр аст, ки дар хусуси ҳайвоноти нодири Тоҷикистон зиёд ширкатҳои филмофарии хориҷи кишвар филм офариданду ҳафтаву моҳҳо дар кӯҳҳои осмонбӯси Тоҷикистон рӯзро шаб намуданду медонанд, ки дар шароити табиии кишвари мо ҳайвонҳои нодир аз ҷумла бабри барфӣ, морхур, оҳуи хонгул, ғизоли даштаи ҷейрон, леопард, гурбаи қамишӣ, кафтор, тазарви сиёҳу тиллоии тоҷикӣ, капки саҳроии чил, уқоби морхур, хуки ваҳшӣ, қашқалдоқ ва ҷайра зиндагӣ мекунанд. Максим Лимитин ҳамзамон зимни суҳбат иброз дошт, ки ин ҳама зебогиву ободонӣ ва созандагиву бунёдкориҳо бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор гирифта шудаву мардуми сарфарозаш ин иқдомҳои созандаро дастгирӣ мекунанд. Я думаю, что вот эти позитивные перемены, они связаны с разумным управлением природными ресурсами, экономикой, разумной деятельностью чиновничьего аппарата, большая роль лично президента, но изменения налицо, и эти изменения позитивные. бояд гуфт, ки табиати нодири Тоҷикистон ба вазъи экологӣ, иқтисодии миллӣ, минтақавӣ ва глобалӣ таъсири назаррас расонида, инчунин аҳамияти нигоҳдории генофонди олами наботот ва ҳайвонотро дошта, нигоҳдории мувозинати экологиро таъмин менамояд. Бинобар ин, барои солимгардонии вазъи экологии Тоҷикистон, ҳар фарди ватандӯзро мебояд тамоми усулҳо ва воситаҳоро истифода бурда, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонро ҷалб созад. гузориши Фаррухи Убайдулло, Орзу Термизов ва Хусрав Ҷумъахонзода барои барномаи Иттилоъ.